ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. айни ҳол бевақтӣ ҳам бошад, ман аз як тӯй омада истодам, аз маърака, аз хизмати мардум. ман аввал ба якояки шумо аъзоҳои канал ташаккурҳои зиёд мехонам, ки ба шарофати шумо оҳиста оҳиста муносибати мардум нисбат ба мо хелоҳо дигаргун шуда истодааст. ҳурмат мекунед, иззат мекунед. Як ҷаҳон ташаккур. ман сари таъзим фуруд мебиёрам. рости гап хелоҳо миннатдор ҳастам, ки ба ҳамин иззату эҳтиром ба шарофати шумо мушарраф гардидагӣ ҳастам. дар як мавзӯъ мехоҳам ки камакак суҳбат карда бошам, маро ба дурустӣ қабул мекунед. дар масъалаи пеши роҳи мошинҳоро гирифтан, ман як соли гузашта буд ё 2 сол шуда буд, дар ин масъала наворо ҳам карда будам, аммо ягон результати лозимаи худашро надодааст. пеши мошини арӯсу домодро доштани бачаҳо ва хурдсолон, бовар кунед, хатарнок аст. бовар мекунед, хатарноке ки хатарнок аст. боз хурдсолакон ку як ҷониб модарҳо мегӯянд дор дор дор, ҳамин ҳатман дорондан дар кор, 10 сомони соҳиби тӯя гирифтан дар кор. агар ҳамун ҳолату ҳамун лаҳзаро ман навораша гузорам, шумо мана ба дурустиву ба дурустӣ дарк мекунеду қабул мекунеду раҳмат ҳам мегӯед. аммо шояд ки ҳозир аксарияти шумо хато фаҳмед, гӯед ки хай хурсандии кӯдак аст, ин расму оин аст, ин ё ин аст ё он аст. ман танҳо ба хотири хатарнок будан ба ҷони худи ҳамун кӯдакҳо мегӯям. шумораи зиёду зиёди кӯдакҳо яку якбора пеши мошин мебароянд, ресмонҳоро дар даст печонда ресмон медоранд. бовар кунед, хатарнок аст. дар тӯйҳо маст ҳаст, аласт ҳаст, ресмона кашола карданаш мумкин. мошинро нодида рондаву ресмон дар пои балон печида, он ҷониби ресмон дар дасти кӯдак печида монда, хатар эҷод карданаш мумкин аст. дар зери чархҳои мошин мондани кӯдакҳо мумкин аст. модарҳои азиз, фарзандони худро пешпеши мошинҳо наандозед, ки мошинро дор ба 10 сомону 1 сомон ҳеҷ чиз намешавед. баъзеҳоро ман фаҳмидам, ба он хотире медоштанд, ки ба нияти нек будааст. гӯё ки ман нафаҳмидам ин чиза, гӯё ки ба ҳамун мурод расад гуфта, ҳамун фарзанда мегуфтааст, ки пеши арӯсу домода дору 10 сомонаша гир ё 1 сомонаша гир, ба ният гуфта. ин чизҳо мавзӯъҳои пучи хом аст. аниқу дақиқ фарзанди худатона пеши хатар мегузоред. ба ҳамин хотир агар шахсое бошанд, ки дидаю дониста мекунеду аз кардаи худ пушаймон нестеду ҳамин хатарҳоро медонед, ман ба шумо кор надорам. азизои дил, танҳо ба ҳамун бародарон, ба ҳамун азизои диле, ки дар мусофиратҳо кор мекунед, нестед, хабаратон нест, ба шумо гӯшрасон карданӣ ҳастанд, ки фарзандонатон ҳамин корҳоро мекунанд ва баъзе аз ҳамсарҳои шумо худашон фарзандои шуморо шароит муҳайё мекунанд, ки ҳамин корҳоро кунанд. таъкид кунед, илтимос аз шумо, ки фарзанда эҳтиёт кунанд, нагузорад, ки дар баъзе ҷоҳи пулчиниҳо ҳаст, ку масалан гарчанде ки аз рӯи қонуни танзим манъ гардидагӣ ҳаст, мутаассифона боз дар бисёри ҷойҳо пул мечошанд, танга мечошанд, хай хурсандӣ ки аст мекунанд. дар зери пои калонҳову хурдҳо кӯдакони хурду ноболиғ беҳад зиёд мегарданд. бовар кунед, хатарнок. ман аз дилсӯзӣ мегӯям, агар гуфтам хато мефаҳмед, ихтиёр дар даст доред, кунед, кардан гиред. аммо агар ҳамчун як бародарона қабул мекунед, хабаратон набуд то ба ҳозир, ки фарзандатон дар зери пойҳоё танга мечинад. баъзеҳо масхараомезона лагаткорӣ мекунанд. баъзе бачаҳои дигар калонсолтар гӯем масхараҳо мекунанд. пулҳои фалшивӣ мегӯянд, ку сохтаро мечошанд барои навор гирифтан. баъдан анамун занҳотона таъкид кунед, дар раҳдориҳо иштирок накунанд. ҳозир асри 21 ҳаст, дар дасти ҳамагон телефонҳое ҳаст, ки навор мекунанду барои масхараву пас задани шумову зани шумову кӯдаки шумо наворҳо мекунанд. бовар кунед, ман аз дилсӯзӣ мегӯям, мана ҷиддӣ фаҳмед, азизои дил, ба каҷӣ нафаҳмед. ҳамин чизое камакак ба танзим дароретон, азизои дил. намехоҳам, ки як зани шумо, фарзанди шумо, модари шумо, ҳатто кампирҳо ҳам шӯхиомезона ҳамин корҳоро карда истодаанд. дар наворҳои телефонҳои бисёре аз инсонҳо сабт гардида истодааст, ки на ҳамаи онҳо мард ҳастанду
кафолат дода наметавонанд ки ҳамун навор ба сомонаҳои интернетӣ намебарояд. ба ҳамин хотир азизои дил, паноҳтон ба худо, барои шумо шаби хуш. Ман мехоҳам ки камакак камбудиҳое ки аз тӯю маъракаҳо ҳаст кам ба сами шумо расонида бошам ки агар мана ба дурустӣ қабул мекунед, ислоҳ шавем. бовар кунед, боиси масхараву мазоқи як марду номард нагардед. худатона эҳтиёт кунед. худо кунад ки дар хонадони шумо тӯю маъракаҳо барпо шаваду мо равем дар хизмати шумо бошем. паноҳтон ба худо.